ҳар оғозеро анҷомест. соли 2024 аз ибтидо то интиҳо барои таеквондочиёни тоҷик саҳифаҳои рангине дошт, ки дар таърихи риштаи таеквондои кишвар падидаҳои хубе сабт гардиданд. иштироки варзишгарон анқариб дар 10 мусобиқоти бонуфузи сатҳи байналмилал, ба даст овардани беш аз 50 медал аз он мусобиқаҳо ва иштирок дар маъракаи муҳими варзишӣ, бозиҳои олимпӣ, натиҷаҳои олии варзишкорони риштаи таеквондо ВТ маҳсуб мешаванд. соли 2024 барои дастаи якачини ҷавонон хеле соли пурбарор буд. мо дар ин сол тақрибан дар 3 мусобиқаи байналмилалӣ, ки зиёда аз 10-20 давлат дар он мусобиқо давлатҳо баромад карданд, иштирок намудем ва хела ҷойҳои зиёдам гирифтем. иштироки наврасону ҷавонон дар мусобиқоти байналмилалӣ назаррас буд. имсол натиҷаҳоеро рақам заданд, ки ба фарқ аз соли гузашта шоистатар арзёбӣ намудан мумкин аст. соли 2024 якумум мусобиқае ки мо шурӯъ кардем, ин мусобиқаи Андиҷон Опен буд ва дар умум дар он ҷо байни ҷавонон ҷои якумро гирифтем. дар он мусобиқа 5 давлати хориҷа иштирок намуд ва дастаи мо тавонист, ки соҳиби ҷои якум шавад. мусобиқаи кушоди шаҳри Андиҷон варзишгарони зиёдеро ҷамъ оварда буд ва рақобатпазирии миёни варзишкорон барои таҷрибаву малакаи онҳо таъсири мусбӣ расонид. дар умум варзишгарони мо дар ҳайати наврасону ҷавонон 11 медалро ба даст оварданд, ки ин натиҷа аз солҳои гузашта тафовути амиқ дошт. моҳи апрел соли 2024 ман дар мусобиқаи Андиҷон иштирок карда дар он ҷо тавонистам, ки 4 рақиби худро мағлуб кунам ва сазовори ҷои аввал гардам. ва ман имсол дар ҷумҳурии Тоҷикистон, дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон тавонистам, ки медали тилло ба даст орам ва чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон гаштам. 2024 дар мусобиқаи ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок карда, ҳамаи рақибони худро мағлуб карда, ҷои аввалро гирифтам ва баъдан баъди сазовори ҷои аввал гаштан ба мусобиқаҳои байналмилалӣ рафта сафарбар шудам ва яке аз ин мусобиқаҳо ин Андиҷон Опен мебошад, ки дар шаҳри дар ҷумҳурии Ӯзбекистон ташкил шуд. дар он ҷо ҷои дуввумро ишғол намудам. дар ин варзиш 7 сол машқ мекунам ва мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок карда будам. Андиҷон Опен дар ҷои сеюм машғул кардам. мусобиқаи ҷумҳурӣ дар дуюм ҷо гирифтам ва мусобиқаи ҷои Савиди Корея дубор иштирок кардам, дубор ҷои якум гирифтам. баъди иштироки хуб дар мусобиқаи мазкур дере нагузашта ба Федератсияи таеквондо ВТ-и Тоҷикистон аз тарафи Федератсияи таеквондо ВТ-и кишвари Ӯзбекистон даъватнома оиди иштирок дар аввалин мусобиқаи байналмилалии шаҳри Самарқанд, ки рейтинги баланд дошт, равон гардид. дуюм мусобиқамон Самарқанд Опен буд, ки дар он мусобиқа тақрибан 10 давлат буд ва дар он мусобиқа мо соҳиби 13 медал шудем ва ҷои дуюмро байни дастаҳои беҳад бақувват ҷои дуюмро гирифтем. мусобиқа бо шукӯҳи хоса ва сатҳи бузург роҳандозӣ гардида буд ва теъдоди иштирокчиён низ зиёд шуморида мешуданд. варзишгарони мо тавонистанд аз ин мусобиқаи сатҳи баланд 5 медали тилло, 4 нуқра ва 4 биринҷиро ба хазинаи мунтахаби Тоҷикистон шомил намоянд. дар соли 2024 аз ҳама муҳимтарин мусобиқаи Самарқанд Опен мебошад. дар он ҷо дар Самарқанд Опен ман ҷои аввалро ишғол намудам. мусобиқаи аввалине ки ман таеквондо ВТ баромад карда будам, и мусобиқаи республика буд. дар он ҷо ман сазовори ҷои якум гаштам. баъд аз он мусобиқаи Самарқанд Опен буд. дар он ҷо ҳам баромад кардем ва
ба тимамон сазовори ҷои якум гаштем. За 2024 год я участвовала на множестве международных соревнований, а также я выступала в разных сферах, таких как пумсе, командный пумсе, а также спарринги. В Самарканде я заняла 2-е место по спаррингам, 3-е место личный пумсе, и 1-е мы заняли нашей командой девочек. имсол барои варзишгарони самти олимпӣ соли муҳим буд. дар шаҳри парижи фаронса 33-юмин бозиҳои тобистонаи олимпӣ баргузор гардид. Федератсияи таеквондо ВТИ Тоҷикистон барои сазовори рохат гардидани варзишгарони мо кӯшишу талошҳоро ба харҷ доданд ва меҳнати мураббиёну варзишгарон самараи неке дод. соли 2024 хеле соли пурмасъул буд ки мо дар пеш бозиҳои олимпӣ доштем. мақсади асосии мо дар аввал буд ки мо ба рохати ба бозиҳои олимпиро ба даст орем. дар аввали сол мо мусобиқҳое ки барои интихобӣ буд, мо 4 нафар варзишгар буд. дар аввал аз ин 4 нафар варзишгар Ҳалимова Моҳрӯ буд, Абдусаломова Мунира, Сунатов Мамаҷон ва як нафар дигар мо мехостем аз хориҷ варзишгар аз хориҷ бигирем ки ин дар рафти ҳуҷҷатгузорӣ камтар вақтро гирифт ва мо натонистем ки он варзишгарро аз дастаи Мунтахаби Тоҷикистон барои иштирок дар бозиҳои интихобӣ бигирем. ва мақсади асосии мо буд ки як нафар аз писарон, як нафар аз духтарон саҳмияи бозиҳои олимпиро ба даст орем. мутаассифона як нафар шуд. ҳама ки медонад, Мунира Абдусаломова барандаи он мусобиқа шуд ва рохат ба бозиҳои олимпии Парижро ба даст овард. тӯли ҳаёти варзишиам ин орзу армони ман буд ки дар бозиҳои олимпӣ иштирок кунам ва соли 2024 ин орзуи ман амалӣ гардид. Мунира Абдусаломова аввалин варзишгарбонуӣ мебошад, ки Тоҷикистонро дар риштаи таеквондо ВТ дар бозиҳои олимпӣ муаррифӣ намуд. барои соҳиб шудани рохати олимпӣ варзишгарбонуи мо марҳилаҳои интихобиро гузашт ва дар мусобиқоти квалификатсионӣ муваффақ шуд. пеш аз бозиҳои олимпӣ Мунира Абдусаломова тавонист дар чемпионати Осиё ширкат кунад. дар чемпионати Осиё муҳорибаи аввали ӯ бо рейтинги аввали ҳамун бозиҳои олимпӣ ки рейтинги аввал якумин рейтинг буд, ӯ варзишгари хитоӣ буд ки бо он ғалтид ба он мағлуб шуд. аввалин мусобиқаи ман ин барои рохат гирифтан дар бозиҳои олимпӣ ин мусобиқа дар давлати исломии Эрон баргузор гардид ки ман дар он ҷо сазовори ҷои сеюм гаштам. баъд омада тамринҳои хубро сар кардему ва ба рохат ба бозиҳои олимпӣ рафта иштирок кардем. дар он ҷо ҳам 2 ҳарифи худамро мағлуб кардаму ба рохати бозиҳои олимпиро ба даст овардам. баъди ба даст овардани рохати олимпӣ, Мунира Абдусаломова ҷиҳати омодагӣ ба бозиҳо ба машқҳои дастаҷамъона пайваст. баъд аз он як моҳа барои тайёрии бозиҳои олимпӣ ба Корея ки ватани таеквондо ҳаст, ба он ҷо сафарбар кардем. дар он ҷо ният доштем ки тайёрӣ ва 3 то мусобиқа буд. аз ин 3 тои мусобиқа он тавонист ки дар 2 тои онҳо ширкат кунад. дар яке аз онҳо ҷои дуюм шуд ва дигараш ҷои севум шуд. баъд аз он ҷо омадан ва ба бозиҳои олимпӣ сафарбар шудем. баъд аз рохат гирифтан дар Хитой ман барои машқҳои дастаҷамъона ба давлати Корея рафтам. дар он ҷо 2 мусобиқа иштирок кардам. якумин мусобиқа ин мусобиқаи рейтингӣ буд
дар он ҷо ман сазовори ҷои дуюм шудам. дуюм мусобиқаи байналмилалӣ дар Корея буд ки дар он ҷо ман сазовори ҷои аввал гаштам. баъди омодагиҳо бо рӯҳияи нек ва қувваву иродаи бузург роҳ сӯи Париж буд. баъди иштирок дар машқҳои дастаҷамъона мо ба Тоҷикистон баргаштему бо мураббиёни худ машварат кардем ва ба Париж рафтем. ҳарифи аввалини ман аз давлати Франсия буд ки он хеле таҷрибаи калоне дошт. Албатта бо чунин рақиб ин рақобат хеле душвор буд ва ман хеле кӯшиш кардам ки тамому қуввати худро сарф кунам ва натиҷаи хубе ба даст биёрам. рақобат кардем аз рӯи бартарии холҳо. Ман ин рақобатро бохтам ва рақиби ман ба финал рафту. Ман як даври тасаллубахш ба ман насиб гардид. В этом году одна из наших девочек поехала на Олимпиаду. Мне очень понравилось, как выступали разные девочки на Олимпиаде. У меня появилась очень большая мотивация, чтобы в будущем также выступать и получать медали на больших соревнованиях и на Олимпиаде. В этом году была Олимпиада, которую я смотрела. Я чувствовала волнение, когда даже выходили другие спортсмены. Я чувствовала за них волнение. Мне было очень интересно смотреть бои профессионалов, потому что, ну, знаете, все равно они очень красиво дерутся. Я бы хотела тоже драться так же, на таком же уровне и на таких же соревнованиях. мусобиқаи охирини байналмилалӣ барои варзишгарони мо мусобиқаи рейтинги буд ки он ҷо таеквондочиёни тоҷик маҳорати хубу малакаи шоиста нишон доданд. дар шаҳри Намангон G1 Uzbekistan Open дар он ҷо мо соҳиби 5 медал шудем, 1 медали тилло гирифтем ва медалҳои нуқраҳо ва бронза ҳам гирифтем. беҳад мусобиқаро хуб анҷом додем. имсол барои мо беҳад соли пурбарор буд ва як чи хуб барои дастаи мо он буд ки бисёри мусобиқҳои байналмилалӣ рейтингӣ ва статуси хубро дошта дар Узбекистон гузашт ва мо бемония дар он мусобиқа сафарбар шудем. мусобиқаи шаҳри Намангон варзишгарони арзандаро аз 7 давлат ба ҳам овард. 5 медали биринҷӣ, 1 нуқра ва 1 тилло аз ин мусобиқа ба хазинаи дастовардҳои кишвари мо ворид гардид ки натиҷаи сазовор арзёбӣ мешавад. дар соли равон дар соли 2024 мо ба хела мусобиқаҳо иштирок кардем, яъне Самарқанд, Андиҷон ва Намангон. Дар Намангон мо аз намуди команди Пумсе сазовори ҷои сеюм шудем. Дар Самарқанд низ аз команди сазовори ҷои аввал ва дар Андиҷон аз Киругӣ сазовори ҷои сеюм шудам. Ман роҳ афтода нестам, чунки боз талоши худро бисёртар мебикунам, то ки метавонам ба мусобиқаҳои дигар низ сазовори ҷои аввал шавам. дар мусобиқае ки соли равон дар 2025 низ мегузарад, мусобиқаи чемпионати Азия, ман мехоҳам дар он ҷо иштироки фаъолонаи худро нишон диҳам ва парчами давлати худамонро низ баланд бардорам. маврид ба зикр аст ки давоми сол дар миқёси ҷумҳурӣ беш аз 20 мусобиқоти мухталифи минтақавию ҷумҳуриявӣ доир гардид ки барои рушду густариши ин ришта дар кишвар такони хубе хоҳад бахшид. акнун дар соли 2025 масъулини федератсия ва мураббиён мақсаду ҳадафҳои бузург доранд ва пайи расидан ба натиҷаҳои шоён кӯшишу талош ба харҷ медиҳанд.
барои натиҷаи бештар моро ба даст овардан мо бояд бештар ба машқҳои дастаҷамона машғул шавем ва варзишгарони дигар давлатро мо даъват кунем дар ҷумҳурии худ мо ки машқҳоро бештар гузаронем ва варзишгарои навро барои дастаи мунтахаб бояд бештар ҷалб кунем. Аз мо ният дорем аз дастаи ҷавонон соли дигар якчанд нафар варзишгаро ба дастаи бузургсолон мегузаранд, синни соли онҳоро мувофиқ меояд. Аз онҳо мехоҳем ба дастаи бузургсолон барои дастаи худ бигирем ва мусобиқаҳои хориҷ аз кишвар мехоҳем ки бештар зиёдтар баромад кунем ки дар оянда мо медали бозии осиё чемпионати осиё дорем. мо мехоҳем ки аз он да беҳтар мо мисол дар чемпионати осиё ҷои сеюм ҷои дуюм дорем. мо мехоҳем ки бо ҷои аввал ки дар тоҷикистон ягон на аз бонувон на аз писарон ки надорем онро мехоҳем ки ҷои якумро дар чемпионати осиё ё ки бозии осиё ба даст биёрем ва дар бозии олимпии оянда 2028 ки дар амрико баргузор мегардад мо мехоҳем ки зиёдтар саҳмияро мисол литсензияро ба даст орем, мисол 2 нафар ҳам аз писарон ҳам аз духтарон ва дар олимпиада ҳам мехоҳем ки медали олимпиро ба даст биёрем. Бори аввал медали олимпӣ аз байни калонсолон байни ҷавонон мо дорем ҷои сеюм дорем ва байни калонсолон мехоҳем ки медал ба даст орем. мо дар нақша дорем ки ҳамин дастае ки мо ҷамъ намудем ва тарбия кардастем ҳамин даста соли 2026 дар Дакар дар бозиҳои олимпии ҷавонон иштирок кунад. бо нияти неку таманнои комёбиҳо бо варзишгаронамон аз риштаи таеквондо ВТ мерасем ба интиҳои барнома. воқеан соле ки гузашт соли муваффақиятҳои таеквондочиёни мо буд. бошад ки онҳоро дар арсаҳои ҷаҳонию олимпӣ низ муваффақ бубинем.